ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали агентства. дӯстон, имрӯз 10 майи соли 2026 квартираҳо ва хонаҳо дӯстон аз шаҳри душанбе мешавад то 350 000 сомонӣ дӯстон, ду хонаага ва ду ҳуҷраага, хулоса гап ду сотиқа ҳаст. навора аз аввал то охир тамошо кунед. ҳатман барои реклама кардани хона, мошин, замин, чӣ молу маҳсулоту техникаҳо бошад дӯстон, марҳамат дар рақамҳои рӯи нав буда ба ман муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ насиб бошад рафта аз наздик видео навор мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. бибинед ки ҳамин қисса кӯтоҳ, мақсад олӣ. тамошо кунед навораи имрӯзара. мегзарем ба эълони аввал. бинем видео навори зиндаро дӯстон. дар шаҳри душанбе, дар ноҳияи рӯдакӣ, дар даҳаи алабайтал дӯстон, назди мошинбозори навда як ду ҳуҷраага ки дорои 6 сотиқ аст, 6 сотиқ пешниҳод кардем дӯстон. навори зинда мешавад. пайгирӣ кунед. 550 000 сомонӣ нархи анамаи хона. ду ҳуҷраага 6 сотиқ замин дорад. дар Душанбе аст дӯстон. ҳолат састани идеалӣ. даромада зинда карда намешавад. ҳамон ҳоҷатхона, кухниву дигар ҳамаш хулоса ҳаст. рақамҳои 908 99 99 84 ё ин ки +7 926 339 79 02 ватсап дорад. дар 11 линия ду намуд об дорад дӯстон. ду намуд об, якташ пастани, якташ вақтқатӣ. свет ҳаст, об ҳаст, ҳуҷҷатҳо ҳама омода кардагӣ. ремонт хоҳедавӣ дӯстон, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. мегзарем ба эълони дуюмон. дар Анамал дар 9 километр дӯстон, наздики дар боғи Зиё, як хонаи ду ҳуҷраага ки дорои 3 сотиқи замин аст, бо нархи 360 000 сомонӣ гуфта истодаанд. боз ҳатман муомилааш аз номи канали агентства дӯстон. ина марҳамат занг бизанед. 360 000 сомонӣ ду ҳуҷраага анамаи хона. рақамҳои 019 20 49 49 ҳам ватсап дорад бародармон ва ҳам дастӣ. ҳамому ҳоҷатхона, кухнӣ ё ҳаст. ҳуҷҷатҳо ҳам 100% омодаанд дӯстон. як дар хона боз временка дорад мегаҳ. ина марҳамат, касоне ки харидор бошад, ҳатман аз номи канали агентства занг бизанед. муомилаи хуб мекунад хаттон. мегзарем ба эълони сеюмон дӯстон. бибинед ака квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Сино, дар назди бозорчаи Зарафшон дӯстон. 3 ҳуҷраага квартира, 65 метри квадратӣ, кушод, барҳаво, обҳавои тоза, дар шаҳр аст хулоса дӯстон. дар доми 15 ошонаага аст. квартира бошад дар ошонаи 12 қарор дорад. лифт 100% кор мекунад. хулоса ки хона дар марказ аст дӯстон. 3 ҳуҷраага квартира дар маркази шаҳри Душанбе бо нархи 750 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб аз номи канали ман. ҳамон ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо. рақамҳои 005 77 06 92 ва 991 11 06 92 дар ин дастӣ аст. дар рақамҳои боло буда ватсап аст. ҳуҷҷатҳо қоидавӣ дӯстон. ягон мушкил намешавад, ба дили пир занг бизанед. эълони чорми агентства мегзарем дӯстон. боз як хонаи дигар, боз як квартираи дигар дар 102 микрорайон дар Душанбе дӯстон, дар ноҳияи Сино, тарафи 102 дар назди мағозаи Ҳаловат. ин ҳам 3 ҳуҷраага 64 метри квадратӣ дорад. дар ана ҳамин хона дӯстон, чизе ки ба чашми шумо мерасад, чизе ки дар ҳамин квартира ҳаст, бо тамоми чизу чорааш мефурӯшем мега. ҳолину пардаву дигар кондисионер, оинаи нилгун, хулоса ҳамаш. ина 64 квадрат, 3 ҳуҷраага 750 000 сомонӣ нарх. бача, квартира дар марказ аст. ҳолата бинед, састани бениҳоят хуб. фақат баҳри бинандагон ва харидорони канали агентства автодигар дигар. рақамҳои 30 99 12 99 дар ин дастӣ аст ва 901 99 44 80 дар инаш бошад дӯстон. ватсап дорад бо тамоми чизу чора. диде дӯстон, ҳамамаш ҷудо, ҳоҷатхонаш ҷудо. стиральни машина, холодильник, и кухни, и чизу чора ҳамаш хати дӯстон. 750 та метр мега. касе ки конкретно агар харидор бошад. ина марҳамат шер бачаҳо.
анами хеле хонаҳо бошад дӯстон, ҳатман дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. ҳам аввалда ва ҳам дар охир рақамҳои мо ҳаст. дар кор шавад аз наздик рафта видео навор мекунем. мегзарем ба эълони панҷумон. боз як хонаи фурӯши дигар дар ноҳияи Ҷалолуддини Балхӣ қарор дорад, дар деҳаи Пятилетка дӯстон. дар деҳаи Пятилетка акнун дӯстон шумо бибинед, дорои 22 сотиқ замин ва 11 дар хона. ремонт бошад 100%. бардорҷоно, ба шумо агар ягон кас 1 миллион 700 не 800 ам бута, шумо дар ин маблағ ин ҳуҷра ва ин хел сотиқ дастрас карда наметонед. акамон рости зур омадааст, мегам бояд ҳамин хонаро бифурӯшам. неки боз муомила дорад. нарх бале дураст 1 миллион 700 ҳазор сомонӣ муомила дорад. боз дӯстон, ина фаромӯш накунед. 11 дар хона. агар 3 бародар шида анами хонаро бигирен ҳам мешавад. 550 ҳазоритон мераса хулоса. ҳавли кушод. бача 22 сотиқ замин боз як оғили душонагаи 32 метраи дигар дорад. молхонае ки барои 50 сар гов, чорвои калони шохдор, хурди шохдор, ришқа кардаги дарахтҳои мевадиҳанда низ дорад. ҳамом дорад дӯстон, ҳамоми русӣ дорад. ду намуд об аст. якта оби чашма ҳамаи шоидани дӯстон ва яктаги оби качай дорад. аз ҳамин райони Калхозобод дӯстон то ҳамин деҳаи Пятилетка 4 километр роҳ аст. 4 сомони роҳ мешавад аз райони Калхозобод. оғилхонаро ҳозир ма шумо дар нишон метаҳем. боз дӯстон, хайҷа ба қачара бастаги якамо касе ки гов мол кунам мага рости беҳад қулай аст. беҳад аз райони Калхозобод то ҳамин деҳаи Пятилетка 4 километр. дута мактаб астай, яктаги масҷид астай дӯстон. плюс боз медпункт дорад, мағозаву хулоса нуқтаҳои хизматрасонӣ наздиканд. медпункт бошад дӯстон 700 метр дурая, мактаб 400 метр, масҷид 450 метр дӯстон. ҳамин қароҳа разница то хона хулоса. ин хонаро рости чанд қайки таъриф накунем камӣ мекунад. оғили душонага дорад. хай болуда каҳдарза мистал дигар дарахтҳои мевадиҳандам ҳастанд. ина бибинед хитон беҳад зур. 1 миллион 700 ҳазор сомонӣ да бародаро хеле айнон сохта намешавад. дар ин хона рости беҳад суми калон рафтаге, бениҳоят маблағи калон рафта. касоне ки дар деҳаи Пятилетка ҳастед, бародарои дар ҳамин тарафҳои ноҳияи Ҷалолуддин Балхида ҳастед, ба ёру рафиқтон хоҳишманд ҳастам ана ҳамин навора бифиристед шумо дӯстон, то ки они хабардор шаванд аз ҳамин хона. срочно мега акамон касе агар биёяд боз муомила кунад, агар аз номи хидмат нархнамо боз дигаргун мешавад. ҳавли чора бинед стяжка кардагӣ бо плюс и дӯстон медонед чӣ дора? гараж дора барои автомобил. чойлора бинед дӯстон. И катку данайҷа тобистон наметавонед ки шумо бароҳатак хоб равед. мисли кад, яъне ҳавои тоза. ина марҳамат шабачо. як-ду чизи хонаро хулоса гап худм мегирем. мега чизое ки канда намешавад, аз он ҷумла кондитсионери канда намешавад. дигар ҳаст маҳсулотое ки ба ман лозим нест, мегам мемонам бошам хонада. боқӣ чизашам мегирад. ина занг мизанем мардум. ҳатман аз ҳамин канали агентство. мегзарем ба эълони шашумон. дар маркази шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шомансур дар гардиши аэропорт дӯстон, дар кӯчаи Айнӣ як ҳуҷрага ки 50 метри квадратӣ аст, квартира дар ошонаи 12 қарор дорад бо нархи 700 ҳазор сомонӣ як комнатага. бардоро мо 3 комнатагара 750 та гуфтем. якому як ҳуҷрагара 700 сомонӣ 700 ҳазор гуфта истодан. бале дураст, хеле қимат. агар ки
امی طرف در شما خانه به شما تبدیل باشد حتما رقم های 710 12 26 زنگ بزنید. 710 10 26 تماس حتما طریق واتساپ. در ناحیه شاه منصوره در گردش ایرپورت بعد از چهاردومه خانه براحت خلاصه دوستان انامین است. بعد از چهاردومه نزدیک به اسفالت راهی اسفالت در روشنای 12 هم اسفالت 50 کвадрате. حجت ها باشه طریق شهرنامه‌ای دوستان. تعمیر نو با صفت خلاصه این خانه هم لوکس ہے. میگذاریم به ایلون هفتمان برادر جونو. ببینین باز یک کوارتیر فروشی دیگر در ناحیه سینا دارای یک حجره 31 متر کвадрати در ошонаи дуюм қарор дорад бо нархи 390 000 сомонӣ. ана ҳамин квартира. тамос тариқи ватсап 918 10 42 91. акамон ватсап дорад ва ҳамдастӣ дорад. мактаб мағоза ё мушкил нест дӯстон. обу барқ ҳаст, документо 100%. фақат як аз наздик барои бибинена табдил бошад. агар зӯртон расад ҳатман харидорӣ кунед. нашоти нарх навбардоро фикри ақидаи худтона бинависонед. мегзарем ба эълони ҳаштумон. боз як хонаи фурӯши дигар дӯстон. боз як хонаи фурӯши дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳ мансур аст дӯстон. дорои 4 ҳуҷра ва 4 сотиқи дигар замин ки ҳолат састани бениҳоят хуб плюси боз чойлоб дорад. ҳавли чаш стяжка кардаи 4 тараф маҳкам бардоро ремонти хона люкс 4 ҳуҷра 4 сотиқ 620 000 сомонӣ. айни ҳол нарх гуфта истодан лекин боз муомила дорад дӯстон. рақамҳои 907 мегафон ҳам ватсап ва ҳам дасти якамон 907 98 22 62 намарҳамат занг бизанед. аз дӯстон агар биёя ана чой лоб мекунен, ангур мекунен, як огородкорӣ мекунен бардор ҷуно. хай меҷмел хона нормал як пешниҳод кардан аз мо харидорӣ кардан аз шумо. мағоза наздикай дӯстон. мактабам ҳастай. нуқтаи хизматрасонӣ наздик хулоса. хона дар ҷои хуб. рости хидматам ҳавасим кард. сума дорум мегирам. мегзарем ба эълони наҳамон бародарҷоно. чӣ хеле ки ваъда кардем ана 2 ҳуҷрага 2 сотиқа аз аввали навор то охир тамошо кардем. ана ҳамин хона аст дар ноҳияи фирдавсӣ дар кӯчаи қаратегинский дӯстон. яъне ки дар душанбе як 2 ҳуҷрага 2 сотиқа бо нархи 350 000 сомонӣ. ҳолат ахтом бибинед састани идеалӣ бардоро бад нест. даромада зиндагӣ мекунен. 350 000 гуфта истодаанд боз муомила дорад. ина фаромӯш накунед. тамос гирен тариқи ватсап. рақамҳои 553 62 93 93. бардоро касе ки агар хона ба кредит битагар беҳад дар ватсап одамо бисёр ҳастанд. ана ҳам дар ютуб тамошо мекунен. бародарҷоне ки хонаҳои кредит дорен ҳатман ба мо пешниҳод кунен барои бинандагон хулоса. лайкора мезанед бардоро ҳатман дар канал обуна шавен. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. барои реклама кардан муроҷиат кунед. ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. наворро тамошо кардем. ман миннатдор. то наворҳои оянда хидмати ҳурматдортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон. Аза, чика бы дрор дара, пушки аз мебром сразу их дари кардан медре.